ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарони гиромӣ. Ин шабакаи Голос Мигранта мебошад. Дӯстони азиз, мо имрӯз дар бораи он бо шумо суҳбат мекунем ки бо шиносномаи тоҷикӣ, яъне мана ҳамин шиноснoma, бо шиносномаи хориҷии тоҷикӣ мо метавонем ба зиёда аз 50 давлати рӯи дунё бе виза сафар бикунем. дӯстони азиз, барои он ки дар бораи ин масъала суҳбат кунем, пешакӣ ман ба шумо мехостам як чизро бифаҳмонам ки дар YouTube як чанд видеоҳо паҳн шудааст ки дар он ҷо бачаҳо мегӯянд ки омадем дар сарҳади Қазоқистон, қариб 3 рӯз шуд ки мондаем, сарҳадро гузашта наметавонем, хулоса мушкил аст. ба шумо гуфтаниам ки агар шумо ҳам хоҳед ки ба ҳамин мушкилиҳо дучор нашавед, ҳамин ширкати таксиҳое ки ман ҳар рӯз ба шумо тавсия медиҳам, бо ана ҳаминҳо ҳамроҳ шавед, яъне ки ба инҳо занг занед. Ман инҳоро пурсидам, инҳо гуфтаанд ки ин мушкилӣ дар мо вуҷуд надорад. Дар давоми 1.5 сутка бе ягон мушкилӣ, бе ягон проблема бачаҳоро бурда оварда истодаем. Ба ҳамин хотир дӯстони азиз, занг занед, шуморо худо хоҳад нағза как бурда дар давоми 1.5 сутка мебиёранд. ҳатман занг зада ҳамаи саволҳои худро ба инҳо бидиҳед, ҷавоб медиҳанд. шиносномаи хориҷии тоҷикӣ дар рейтинги ҷаҳонӣ дар ҷойи 81 меистад ва ба зиёда аз 50 давлат мешавад ки бе виза сафар кунед. ва ман ҳоло якчанд давлатҳояшро ба шумо гуфтаю каме дар бораи ин давлатҳо маълумот медиҳам. дар ин рейтинг шиносномаи Германия дар ҷойи якум меистад ки ба 177 давлат бе виза бо паспорти олмонӣ метавонӣ сафар намоӣ. Паспорти Русия бошад дар ҷойи 48 меистад ва бо паспорти Русия бе виза ба 110 давлат сафар карда мешавад. ба паспорти Қазоқистон бошад ба 71 давлат, ба паспорти Қирғизистон бошад ба 59 давлат, бо паспорти Узбекистон ба 54 давлат бе виза рафтан мумкин будааст. хуб дӯстони азиз, акнун давлатҳое ки бо шиносномаи хориҷии Тоҷикистон бе виза рафтан мумкин аст. Узбекистон яке аз давлатҳои пешрафтаи Осиёи марказӣ мебошад ки бо масҷидҳои зебову шаҳрҳои қадимааш ном баровардааст. пойтахташ шаҳри Ташкент, асъори миллӣ яъне пулашон суми узбекӣ, аҳолияш зиёда аз 32 миллион мебошад. ба ин кишвари ҳамсоя мо метавонем бе виза ба муддати 30 рӯз сафар намоем. Малайзия кишварест ки дар ҷанубу шарқи Осиёи марказӣ ҷойгир шудааст. Малайзия бо пляжҳояш, ҷангалҳои тропикияш ва фарҳанги бояш ки бо ҳиндугию аврупоию хитоӣ омехтагӣ дорад, дар тамоми дунё ном баровардааст. пойтахташ шаҳри Куала-Лумпур, асъори миллияш рингит, аҳолияш зиёда аз 31 миллион мебошад. бо шиносномаи хориҷии тоҷикӣ мо метавонем ба муддати 30 рӯз бе виза сафар намоем. мақсади сафар метавонад инҳо бошанд: туризм, транзит, хабаргирии дӯстон ё хешу табор, сафари корӣ. барои рафтан ба Малайзия ба шумо лозим аст шиносномаи хориҷӣ, муҳлати тамомшавиаш аз 6 моҳ зиёд монда бошад, билет чӣ тавре мегӯянд туда и обратно, ва бо худ бояд $500 дошта бошед. дар сарҳади Малайзия изи ангуштон месупоред ва дар шиносномаатон печати даромад зада мешавад ки муҳлати баромаданатон ҳам он ҷо қайд мешавад. барои зиёдтар дар он ҷо мондан виза лозим аст. тоҷикон дар Малайзия ҳам ҳастанд. онҳо дар он ҷо таҳсил ва дар соҳаи сохтмон ё савдо кор мекунанд. Қирғизистон ин ҳам яке аз кишварҳои Осиёи марказӣ мебошад ки мисли Узбекистон бо шаҳрҳои таърихияш ном баровардааст. пойтахташ Бишкек, асъори миллияш соми қирғизӣ, аҳолияш зиёда аз 6 миллион мебошад. ба ин кишвари ҳамсоя мо метавонем бе виза сафар намоем. Грузия яке аз давлатҳои пасошӯравӣ мебошад ки дар ғарби Кавказ ҷойгир аст. деҳаҳои баландкӯҳ ва пляжҳои соҳили баҳри Сиёҳ Грузияро хело номдор кардааст. пойтахташ шаҳри Тбилисӣ, асъори миллияш Лари, аҳолияш қариб 4 миллион мебошад.
бо шиносномаи хориҷии тоҷикӣ метавонӣ дар Грузия ба муддати 1 сол бе виза гашту гузор намоӣ, вале дар ин кишвар кор ёфтан шояд каме душвор бошад, чунки онҳо бештар мутахассисони худашонро ба кор мегиранд. Қазоқистон яке аз кишварҳои пешрафтаи Осиёи Марказӣ мебошад. Алмато шаҳри хело бузург ва маркази муҳими тиҷоратиаш мебошад. Пойтахташ шаҳри Остона асъори миллии тенге, аҳолияш зиёда аз 18 миллион мебошад. Ба ин давлат мо метавонем бе виза ба муддати 90 рӯз сафар намоем. Агар иҷозатномаи корӣ бигирем, пас 1 сол метавонем он ҷо бимонем. муҳоҷирони кори мо ба ин кишвар ҳам барои кор ёфтан сафар мекунанд. онҳо дар ин кишвар бештар ба сохтмон ва савдо машғул мешаванд. Озарбойҷон ин давлат дар соҳилҳои баҳри Каспий дар сарҳади Аврупо ва Осиё ҷойгир мебошад. Озарбойҷон бо биноҳои шаҳри Боку, таомҳои миллӣ ва ошхонаҳои бо номи Баку дар тамоми Аврупо ном баровардааст. Пойтахташ шаҳри Боку асъори миллияш Манат, аҳолияш зиёда аз 10 миллион мебошад. бо шиносномаи хориҷии тоҷикӣ ба ин кишвар мо метавонем ба муддати 90 рӯз бе виза сафар намоем. ҳамчунин бо паспорти тоҷикӣ бе виза сафар карда мешавад ба Беларусия, Туркия, Армения, Молдавия, Иордания, Бангладеш ва Украина ва якчанд давлатҳои дигар, ки ман рӯйхаташонро дар ин ҷо мегузорам. ҳатман назар кунед. дӯстони азиз, агар мо дар боло дар ягон ҷо хато карда бошем, шумо метавонед дар комментария онро ислоҳ кунед. барои хатогиҳоямон узр мепурсем ва ба онҳое ки ислоҳ кардаанд ташаккур мегӯем. бисёр хурсанд ҳастем ки агар шумо аз ин навори мо чизе барои худ гирифта бошед. мақсад он нест ки шумо рафта дар он ҷойҳо сарсону саргардон шавед. мақсади мо он аст ки шумо дониста бошед ки ба кадом давлатҳо мумкин аст бевиза рафтан ва ба кадом давлатҳо не, ё ин ки шумо шояд ба он ҷойҳо рафтанӣ будед ва аллакай маълумот барои худ гирифтед. агар навор ба шумо маҳсул шуда бошад, ҳатман зери навор лайк мегузорем, наворро падилица мекунем то ин ки дигар ёру дӯстони мо бубинад ва ҳатман агар обуна шудагӣ набошед, обуна мешавем. хайр дӯстони азиз, то наворҳои оянда.